ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинои муҳтарам, подписчикои канали ютуби Саудо ТВ, мардуми ютуб. Имрӯз 25 ноябри соли 2025 сол навории мошинҳои арзон дар канали Саудо ТВ тамошо кунед дӯстон, пешкашо мекунем. Баъдан барои реклама хона, замин, мошин, квартира, аппарат, техника, компания чизе ки бошад дар WhatsApp рӯй кунед, реклама карда фурӯшта мегузорем. Имрӯза наварда ҳастай Астраҷо ҳастай, Opel Asтрef, Caravano ҳастай, Sidano ҳастай, Хечбеко ҳастай, Mercedes-о ҳастай, Советскио ҳастай, Тико ҳастай, Lacetti ҳастай ва як Porter-и гарени арзон ҳастай ки пешкашро мекунем. Баъдан Nexi фурӯшиам дорем. Лайкҳоро монед, дар канал подписатсия кунед. Фикротона комментария кунед. Кадом маркаи мошин дар кортонед, дар таги комментария нависонда монед. Ман аввора шурӯъ мекунем. Ба ҳаматон тамошои бо фароғат бача азиз. дӯстон, телеграм канали Саудо ТВ силкаш дар комментария мондагиай. Биненда бовар кунед, бениҳоят хонаҳо, заминҳо, мошинҳои арзон дар инҷа мегузорем. Маъқул бошад гузарен тамошо кунед анҷа. Силкаш дар таги комментария. бародарое ки дар Москва, Московский област кор мекунед, фаъолият мекунед, борҳои ҷамъ карда дорен, хоҳиши ба ватан равон кардан дорен, ба шумо ширкати Акай Хуршедро тавсиятон метем ки тӯли якчанд сол оиди ҳамин система кор мекунанд, фаъолият мекунанд. برای شما از 100 کیلو زیاد باشه، اگر خودشون با ماشینشون آماده بارتون میگیرن، انشالله پریما تاجیکستان بار برده میشه. به دوشنبه، کلوب، فرخور، وحدت، نورک، دنغره، فرغان تپه، مومین آباد، واسه و همدانی و شهریتوز و تیمور ملک، کلخوزآباد، اویالی، خراسان، فخرآباد، قبادیان، گراوتی، جیلیکول و دیگر سمت‌ها میروند. فقط به یگان مانع بدیل پر انشالله از زمین کانال ما Акай Хуршеда муроҷиат бикунем бача азиз. дӯстон, мегзарем ба якумин мошини фурӯшӣ имрӯзамон. Портер равон кардан дӯстон ки солаш 2003 сол, коробкаш механика, яксола ҳуҷҷат, ба солярка ҳаракат мекунад, дизел. хоб балоно 90%, ноҳияи вахш, нарх 67000 сомон бо муомила дора. рақамҳои телефон WhatsApp рӯи экрани шумо. Портер дар беҳтарин ҳолат қарор дорад. моторш нав, вагон часпондагиай, задагӣ, пусидагӣ варид умуман надорад. мотор, коробка, задни мост 100%, ҳамаи ҳуҷҷатҳо қоидавӣ, иваз намешавад. илтимос беҳуда занг назанед. суми нақд 67000 сомонӣ, кам таракак муомила дорад бачаҳо. марамат занг зад пурсоншен. дӯстон, мегзарем ба дуюмин мошини фурӯшӣ имрӯзамон. Daewoo Nexi ҳастай ки солаш 1996 дар шаҳри Душанбе 15000 сомонӣ нархаш. Бензини газ объёмаш 1.6 коробка механика. рақамҳои WhatsApp ахираш 211 занг занед. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мотор 100%, коробка 100%, хадаҳои 100%, балоно 100%, ҳуҷҷат надора, утилизатсия дора. мотор, коробка Opel, мошин транзити тайёра, яъне айчот бировардагиай. сурош на 15000 сум бо муомила дорад. далши навора тамошо кунед бача азиз. дӯстон, мегзарем ба сеюмин мошини фурӯшӣ. Chevrolet Lacetti ҳастай ки 2004 сол, соли барориш. мошин дар шаҳри Бохтар, Хурғани Пешина. 34000 сомон нарх, бензин, газ, объёмиш 1.8, коробкаш автоматика. ассалому алайкум мардами мошинхар ва подписчикои Саудо ТВ. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. харидори аниқ боша, биай пешбин бо муомила дора. модел Chevrolet Lacetti, Корея, Европа. мотор 1.8 Ecotec, Zefira. хоб ҳама наворотҳо кор мекуна. евро 4 газ плюс бензин, 4 электропакет, пулт, добавиткагӣ, ключ, утилизатсия дора. ҳуҷҷат то охири декабр ҳастай. 34000 сомонӣ занг занед бача азиз.
дӯстон, мегзарем ба чорумин мошини фурӯшии имрӯзамон. Любителои Тико Дево соли 1996 мошин дар шаҳри Нав қарор дорад. 16000 сомонӣ, объёмаш 0.5, коробка механика, бензини холӣ. Мошинча тӯбча тайёр кардагиай конкретна харидор бошӣ бо муомила дорад. ҳуҷҷат утил надорад. одамое ки намехарен ҳамон нафарро илтимос ки нороҳат мо накунен. 16000 пашти бепулиш кардем. 96 выпуск, мошинчаи тозаҳак, объёмаш 0.5 механика, бензини холӣ, кам расход. занг за чахчах кунем бача азиз. дӯстон, мегзарем ба панҷумин мошини фурӯшӣ. Opel Astra J ки краскаи сафед. Солаш боша 98. Мошин дар Душанбе 48000 сомон нархаш. Бензини газ, объёмаш 1.6, коробкача механика. Рақамҳои дастаи ахираш 9992. Телефонои соҳиб мулкай. Объём 1.6, коробка механика, бензин плюс газ, 48000 сомонӣ. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. ягон камбуд надорад. Задагӣ, пусидагӣ гарантияш қатъӣ метем. краскашам навай. 4 баллон нормалӣ. ҳуҷҷат утилизатсия 100%. газ, бензин кор мекунад. ходовой, коробка, мотор гарантияш қатъия. илтимос харидори сервис занг занен. муомилаи хуб мекунем. сум дар корай. 48000 сум мегем, бо камтар савдо мекунем. мегзарем ба шашумин мошини фурӯшӣ. дӯстон азиз, боз Opel Astra J фурӯшӣ аст ки солаш 98. 48000 шам. дӯстон азиз, мошинча дар ҳолати хуб қарор дорад. кам гаштагиай тозаи. пробегаш 200. мотор звер, коробка 100%, 4 баллон пачка, утил дора. ҳуҷҷат то охири марта, танировкаш охири декабр. газ, бензин кор мекунад. фақат срочно фурӯхта мешавад бо нархи 48000 сомонӣ. Astra J хэтчбеки чотка варианти беҳтарин барои ҳай кардан, рондани мошин. дӯстон, маромад аз номи Саудо ТВ занг занед. мегзарем ба ҳафтумин мошини фурӯшӣ. дӯстон азиз, Opel Astra F астае ки дар кузофи хэтчбекаро маромад бигиренаш. солаш боша 96. мошин дар ноҳияи Юрдаки Ленинский район. 17000 сомон нарх. бензини холӣ, объёмаш 1.6, коробкача механика. ватсапаш ахираш 7372. дар рӯи экрани шумо мошинчаи тозаҳаки, чоткаҳаки, хушрӯҳаки зурак. 17000 сомонӣ. 4 баллон нав, бензини холӣ, газа дидагӣ нестай. маромад дӯстон, варианти беҳтарин мошинчаи кам расходаки зур. 32000 сомонӣ занг занед. мегзарем ба ҳаштумин мошини фурӯшӣ. дӯстон азиз, Opel Astra J астае ки солаш боша 1999. мошин дар Душанбе қарор дорад. 49000 сомон нарх дорад. бензини газ дорад, объёмаш 1.6, коробкаш механика. ҳай, ассалому алайкум. мошинча тоза, 1 соли равно ҳуҷҷат дора, утилизатсия дора, мотор нав кардагӣ, ходовои коробка 100%. ҳай, краскашам тоза. ҳай, харидори аниқ занг зана, камтар муомила дорад. 49000 сомонӣ. солаш 1999. аз номи Саудо ТВ чахчах кунем бача азиз.
мегзарем ба нӯҳумин мошини фурӯшӣ дӯстон азиз. Opel Astra F ҳастаки фурӯшӣ солаш 1994 мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. Кузов седан FK седан солҳои 94 30,000 сомонӣ. Бензини газ объёмиш 1.6 коробкаша механика. Срочна фурӯшӣ моториш 1.6 простой модел FK кузов седан. Камбудча десен дар рӯи экрани шумо. Маромад сон 30,000 мега кам беш муомила дорад. Маъқул бошад занг зад бигирен. мегзарем ба даҳумин мошини фурӯшӣ дӯстон азиз. Mercedes Benz C-Class ҳастае ки солаш 1998 мошин дар шаҳри Ваҳдат 53,000 сум нарх дорад. Бензини газ объёмиш 2 коробка механика. мошинча дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. мотор соат барӣ кор мекунад. хадавои тӯбча 4 баллон нав, ҳуҷҷат 1 сола, утилизатсия ҳам дорад, задагӣ пӯздагӣ варид надорад. ба дили пур устота биёр, яъне ки проверкаш ки баъдан маъқул боша бигӣ бараш. 24 соат дар WhatsApp метавонед муроҷиат бикунед. 53,000 сом худо хоҳад бо 1.5 савдо мешавад. одамои ки мисол серьёзни харидорен занг занед. номери транзит аз учет баровардагӣ. навор тамом шуд бачаи азиз. баъдан барои қабули реклама хона, замин, мошин, квартира чизе бошад дар ҳамин WhatsApp рӯй кунед. реклама карда фурӯшта мегзорем. имкон бошад лайкора монед, дар канал подписатсия кунед. зиндаву сарбаланд бошем бачаи азиз. то навораи баъдина.